салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодан. Бародарон апо хоҳарони азиз, медонам ки бисёре аз шумо ҳастед ҳамин видеои моро тамошо мекунед ва ин видео барои чие? Барои яъне ки бисёриёда кор лозим мешава. Бовар кунед морам чӣ гуфтанем, илтимос хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунем, барое ки ин видео важне барои ҳар як нафаре ки кор мекова, яъне ки мехоҳем ки кор кунанд ва бекидад бе ягон чизи дигар. Илтимос хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунем, муддатиш яъне ки дароз нест, видео кӯтаҳ. муроҷиат мекунем ба нафарое ки шумо кор доред, яъне ки шумо дар кор дар кора, леки илтимос машинико занг назанем, барое ки бисёри шумо спискаотон ҳаста, мо медонем ки ҳастем ки нестем, ба ҳамин хотир нафарое ки реалне шумо ҷои кор дорем, бародар азиз, илтимос пешниҳоди мо кунед. ҳаста бисёре баъд бовар кунед бародарое ҳаста ки моро дар як рӯз зиёда аз садҳо нафар зиёд занг мезананд, яъне ки мехоҳанд ки кор кунанд. илтимос нафарое ки шумо кор доред, пешниҳоди мо кунем ба як бародар, як апа, як хоҳаре ҳастай, илтимос рафта кор кунад. илтимос кардесам ай ҳар яктаи шумо бародаради бовар кунем, ман як қадам тоқа у қадар яъне ки наметавонам ёфта кор, ба хотире ки мара барои ин кор маҷбур мешавам ки кори худам поли партам ва рафта шаҳр ба шаҳр кор бикунам. ба ҳамин хотир ҳамин таврам яъне ки ман успед намекунам ҳар як бигем кӯшиш кунам ҳар як нафара то биҷои кор кунам. агар ҳама дар якҷоягӣ бошем, шояд бишава ҳамин кор. илтимос ба хеле райбан мебарем, ҳамамон тоҷикем, ҳамамон ҳамин шаҳри Россия барои коркунӣ омадагем. илтимос кадомед ки кор доред, рақамое ки дар болои экран дидесед, илтимос нависен мо дар WhatsApp мон, нависен ки кор дорем ака, ба кор рақамои телефонтона чӣ корай зарплата ҳамаша илтимос нависен ва пешниҳоди мо кунед. бо мо саран ҳамин хел видео мекунем, нафарое ки ҷои кор надоранд обязательно ки соҳиби кор шаванд. илтимос хоҳиш мекунам видеоро дастгирӣ кунед, поделиса кунед, то ҳар як нафаре ки ҳамин ҷои кор дора тамошо кунам ва шояд ки ҳамин поделиса кардани шумо дар социални сетон, дар WhatsApp, имо дигар социални сетон, шояд ҳамин сабаб шавад ки як нафарам мода агар пешниҳоди кор кунад, иншоалло ки ҳамин хел агар рафтан бигирад, обязательно ки коро мешавад, мо пешниҳоди шумо мекунем. илтимос хоҳиш мекунам бародари азиз, видеоро дастгирӣ кунед, поделиса кунед, пускай лайк ҳам намонед, агар ҳамин поделиса кардани шумо ҳамира сабаб метавад ки шумо қатъӣ монед дастгиримон мекунед. агар шумо моро дастгирӣ кунед, шумо зиёда 5000 нафар зиёд шида генда канал. агар ки шумо дастгирӣ кунед моро, иншоалло ки мо якҷоя шида ҳар якта шояд 5000 та шумо агар 100 нафаре шумо мо дар кор пешниҳод кунанд, шояд ки ҳамин 100 нафар да мо масалан соҳиби ҷои кор кунем, якҷоя мешавад. илтимос хоҳиш мекунем видеоро дастгирӣ мекунем, поделиса мекунем, обязательно фикри ақидатонро дар комментария нависед ва рақамое ки дидесен, рақамои WhatsApp-и мо ҳастай, пешниҳод кунед, мо яъне ки корҳои шуморо қабул мекунем ва бародаро апо хоҳарои азиз ки масалан ҷои кор надоранд, пешниҳоди ҳамааш мекунем. зиндаву сарбаланд бошед, фикри ақидаи ҳар яктата интизорам ва мо ҳам кӯшиш мекунем ки кор биёем барои яъне ки ҳар яктаи шумо. фаромӯш намекунем дастгирӣ карданам. зиндаву сарбаланд бошем ва кадомеда ки корҳои шабашка мешавад рӯзона, мо дар телеграм каналмон мондагием, рӯзона корҳое ки дастирош намешаванд. ссилка телеграм дар комментария якум закрепит кардагия, медоед онҷа информатсияҳои бениҳоят полезна ва чизҳои хуб ҳаст ки дар телеграм канали мо ҳаст, медоед дастрас мекунед. зиндаву сарбаланд бошед, то видеои оянда дастгирия фаромӯш намекунем. хайр.